در хоҷагиҳои деҳқонии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷамъоварии пахта идома дорад. тағйирёбии иқлим, гармои аз меъёр зиёди фасли тобистон ба хоҷагидорон мушкилоти зиёдеро пеш оварда бошад ҳам, вале кишоварзон рӯҳ афтода нашуда нигоҳубини қитъаҳои пахтазоро аз рӯи тавсияю маслиҳати олимону мутахассисони соҳа ба роҳ монда ба натиҷаҳои назаррас ноил гашта истоданд. аз ҷумла деҳқонони хоҷагиҳои пахтакори шаҳри Левакан ҷиддуҷаҳд доранд ки ҳосили рӯёндаи худро беталаф ҷамъ оваранд. шаҳри Левакан дар майдони 1030 гектар кишти пахта гузарондагием ки 58 хоҷагиҳои деҳқониро дар бар мегирад. имрӯз дар хоҷагии мана боби ҷинаят мардум ба як рӯйҳои баланд баромадан имрӯз пахтара ҷамъоварӣ карда истоданд ки дар майдон ҳосил хеле хуб аст. хоҷагидорон кӯшиш мекунанд ки нақшае ки дар пеш доранд ба пуррагӣ иҷро кунанд. ин ҳосиле ки шумо мебинед ин ҳамкорӣ бо олимон навъҳои тухмии алосифати ватаниро киш кардагиянд. имрӯз ҳосил хеле дастаро хеле хуб аст. мисол аз шудгор сар карда шудгор ба сифат, агар техникаи сари вақт таъмин кардаги дороро озуқаро сари вақт доданд, мисол овгида ба вақташ гирифтанд, имрӯз ҳосили дилхошона боварӣ доранд ки мегиранд. дар ҷамоати деҳоти Гулистон ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани пахта ҳавасмандии чинакчиёнро ба роҳ монда сари вақт подоши меҳнати онҳоро бо пули нақд пардохт менамоянд. соли ҷорӣ деҳқонон дар майдони зиёда аз 1000 гектар кишти пунба гузаронида натиҷаҳои хуб ба даст оварданд. дар саҳро ҳосил зиёд аст. тиллои сафеди ҷамъовардаи хишро деҳқонон сари вақт ба корхонаҳои коркарди пахта месупоранд. айни замон дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сомон Полимери шаҳри Левакан пахтаи ҷамъовардаи заркоронро қабул ва коркард карда истодаанд. дар ин корхона дар мавсим беш аз 30 нафар бо ҷои кор фаро гирифта шуданд. фаъолияти бомароми корхона имкон фароҳам меоварад ки дар як мавсим то 18 000 тонна пахтаро қабул ва коркард намоянд.